хубтарш ки бале рӯи хӯароро нишона метем. Салом алайкум тамошобинои канали Ройгон Авиа. Чӣ хеле ки дар видеои пештара ба шумо гуфтум, имрӯз рейси Asian Express аз метро Котельники сафар мекунад то Душанбера. пеш аз ид табрикнома аз ширкати Хуҷанд Транссервис 4000 рубл. айни ҳол нафарое ки ба ватан сафар мекунанд, кадмое ки успед кард омад ба нархи дастрас шиштаган сафар мекунанд, дар ҳаққшон догу боша ки соқ саломат рафта ба назди падару модар бирасанд. ва ногуфта намона ки рейсои Asian Express аз Душанбе то метро Котельники сафар мекунанд ва инчунин аз метро Котельники то Душанбе автовокзал. Рейс рӯзи 25 апрел аз автовокзали Душанбе шумо метавонед харидорӣ кунед аз официальни кассаш. рейси оянда аз метро Котельники расо 2 май мешавад. нархиш ба нархи дастрасай. иншалло занг зада шумо метавонед ки пешакӣ нархоша фаҳмед ва пешакӣ ҷои худтона брон кунед. бе ташвиш биёед сафар кунед. нафарое ки дар ҳақиқат шумо дӯст медорем путешествия кардана ва мехоҳем ки Узбекистон, Қазоқистон ва дигар давлатҳоро бибинед, худ ҳаво беҳтарин ай. Шумо метавонед ки омада моҳи майда сафар кунед ба Тоҷикистон. расо 2 май Хуҷанд Душанбе прямой рейс Asian Express. автобусое ки ба Тоҷикистон сафар мекунанд, официални автобусо фақат аз метро Котельники мерава бародаро. билетҳои официални кардагиам шумо метавонед биёед авиакасаи Ройгон Авиа харидорӣ кунед ва бе ягон маъмуният омада сафар кунед. на фақат шумо билети самолёт авиакасаи Ройгон Авиа харида метавонед, балки айҷа билетҳои автобусам шумо дастрас мекунед ва инчунин билетҳои самолёт ба нархи арзон на фақат ба Тоҷикистон, Узбекистон ва ба тамоми давлате ки шумо мехоҳед сафар кунед метавонед шумо харидори билети самолёт кунед. ва нафарое ки мехоҳед ки бори худтона ба автобус равон кунед, инҷа мебиёед шумо бармекашем боротона, шумо да чек метиҳанд ва шумо рафта метро Котельники автобус қати бори худтона равон мекунед. 4 рӯз пас бори шумо дар Тоҷикистон мешавад. автовокзал вақте ки мебиёед мо дар ҳамиҷа қарор дорем. айни ҳол ҳозир ман шуморо нишон медиҳам дохили автобуса, шумо ба чашми худтон мебинед ва савол метиҳем ки дар ҳақиқат ҳамон бародарое ки имрӯз сафар доранд билета чанд харидан ва айкиҷо дастрас карданд. имрӯз автобус Asian Express сафар дорад аз метро Котельники ба хатсайри Хуҷанд Душанбе. салом алайкум акаҷон, шумо имрӯз сафар доред ба Тоҷикистон? дар ҳақиқат шуморо дар занг заде гуфтанд ки Asian Express омаде, аммо автобус ҳаст ё ки чӣ хеле? ҳаст. шароитҳои шумо да маъқула? маъқул, раҳмат, маъқул. чӣ камбудиё дорад ки ислоҳ кунем? яъне ҳама камбудӣ нест, ҳамаш нормал, ҳама соз, раҳмат. ба нархи дастрас, раҳмат. багаж, ручной клад, ҳама ягон кас суми зиёдӣ аз шумо талаб кардан? барои багаж, барои ҳуҷҷатҳо? не. саломат бошед. рӯи сафед шумо да. салом алайкум бародарҷон, номи шумо? ман умед. ай кадом ширкат харидем билета? ширкат ами Ройгон Авиа? занг заде чанд сом харидем? вай бекордум короче 4000 на 4000 дастрас кардем билета. омаден дар ҳақиқат автобуси Asian Express ҳаст? 100%. чашми хитон қад дидем. ҳолатиш дар кадом ҳолат қарор дорад? бисёр мардум мегӯяд ки дар автобус нарен, азоб мекашен, ин хела у хела барои документҳо сум мегиранд. ягон кас аз шумо суми зиёди 100% чанд бошед меравем, ягон проблема нест. чанд бошед мерен мебиёед, ягон проблема нест. любой автобус рафтам ягон проблема нест. ба канали Ройгон Авиа, ай канале ки шумо билет дастрас кардем, чӣ гуфтани? беҳтарин канале, кадоме ки интересоваться мекунем бегирем, беҳтарин аст. скидка пурсидем, чӣ гуфтан? отказ кардан? ҷош дакана скидка. ҷошда бе ягон гапи зиёди. саломат бошен, рӯи сафед шуд. хоҳаро пеш аз ид намехоҳанд ки худшона нишон диҳанд, беҳтарина ид дурустай ва дар ҳақиқат хоҳаро харидорӣ кардан билет омаден. шумо мана надида буден, сума гузарондем, паспортотона равон карден, ам хеб буд? омаден ҳами автобуса ё ки дигар автобуса Asian Express омаден, ба ягон кас суми зиёдӣ талаб кардан шумо? ягон кас суми зиёдӣ талаб накард. ҳамун суми додагитон багажотон ҷотон махбул аст аз таяни автобус мода. рӯи сафед, худо нигаҳбонтон бошад. дар ҳаққи ҳамин бародарое ки имрӯз сафар доранд даст ба дуо бошен, ҳар як инҳоро худо нигаҳбон бошад, соҳ саломат рафта бирасанд ба пеш падару модарошона. дастгира фаромӯш накунед. худо нигаҳбони шумо.
محمد يا محمد يا محمد شفيع الله رسول الله محمد محمد يا محمد يا محمد محمد يا محمد يا محمد شفيع الله رسول الله محمد محمد يا محمد يا محمد